агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 23 апрели соли 2024 дар бораи ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи адвокат Чалишов аз коллегияи адвокатҳои кафолат хабар дод. аз мабоди парванда бармеояд ки ин адвокат аз коллегияи адвокатҳои кафолат маҳз бо кафолати ваъдаҳое ки ба муштарони худ дод мушкил пайдо кардааст. Чалишов ба он айбдор мешавад ки бораи фереб аз хешутабори 2 нафари таҳти ҳимояташ бо ваъдаи кам кардани муддати ҷазои онҳо 200,000 сомонӣ ё беш аз $18,000 гирифта ин пулҳоро ба манфиати худ сарф кардааст ва ба манфиати он ду бечора корӣ накардааст. худи Чалишов ва ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале маркази матбуоти агентияи мубориза бо коррупсия гуфт Чалишов аз 29 декабри соли 2022 то ин ҷониб дар вазифаи адвокати коллегияи адвокатҳои кафолат кору фаъолият намуда, зимни фаъолияти корияш дар рафти баррасии парвандаи ҷиноятӣ нисбати шаҳрвандон АО ва БИ бо моддаҳои 130 ва 250 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ба ҳайси адвокат иштирок варзида, аз ҳолати оҷизии наздикони судшавандагон моҳирона истифода бурда, аз онҳо борои фиреб ва сӯистифодаи боварӣ барои мусоидат кардан ҷиҳати аз тарафи суд нисбати зерҳимоягонаш кам таъин кардани муддати ҷазо маблағи 200,000 сомонӣ талаб намуд. хешовандони судшавандагон аз ноилоҷӣ ба талаби ғайриқонунии Чалишов розӣ шуда ба ном бурда моҳи июли соли 2023 дар ҳудуди шаҳри Душанбе маблағи 200,000 сомониро дастрас намуданд ки дар натиҷа Чалишов баъди гирифтани ин миқдор маблағ ба манфиати зерҳимоягонаш ягон амали муайянро иҷро накарда маблағҳоро тасарруф намуда ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф кард. моддаи 130 марбут ба ҷиноятҳои одамрабоист ва моддаи 250 тамаҷҷӯӣ. ҳар ду банди қонун барои муттаҳамон то 20 соли зиндонро ҳамчун ҷазо пешбинӣ мекунанд. агентӣ гуфт оид ба ҳолати мазкур нисбат ба Чалишов бо моддаи 247 қисми 4 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. акнун ба худи Чалишов ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол таҳдид мекунад. нозирони умур бар инанд ки адвокатҳо дар низоми адлияи Тоҷикистон нақши чандоне надоранд ва аксараш ҳамчун миёнрав барои аз хешовандони айбдоршавандагон гирифтану ба муфаттишон ё ба додрасо додани пора бо ваъдаи камтар кардани ҷазои онҳо амал мекунанд.